новобастагӣ бизнес дар Фаберлик осонай, боз ҳамкори моро компания осонтар мегардонад. Яке аз новинкаҳои каталоги 14 влажная салфеткаи Умма. Ай серияи Умма тамоми чиз ҳаст: гел для душа, шампун барои кӯдакҳои навзод. Ин 0+ наистагиай ва тӯҳфаи беҳтарин, корзинкаи беҳтарин мешавад, ки ай ҳамин серия тайёр кунед. Сами главни без спиртай, спирт надора, сертификати ҳалол дора ва 100% проверка карда гузаштагие, ки танаи кӯдаки шумо сирх намешава, аллергия ягон чиз наметиҳад. Ино ҳамашон гипоаллергенный. албатта барои кормандони Фаберлик ин вапше копеек мебиёяд ва бо чунин маҳсулотҳои качественӣ дар кории ҳамарӯза мо метавонем бизнеси худро боз ҳам калонтар карда пулҳои нағз кор кунем. Барои маълумоти пурра оиди бизнес шумо метавонед ки дар WhatsApp ма муроҷиат кунед.